ҳамватанои азиз, бародаро, умедворам ки яки шумо хуб сиҳат, саломат ва сарбаланд ҳам бошед. хуб ки бошад дӯстои азизам, ана ходими халқ айни ҳол наздик ба майдони сиёсии ОБСЕ дар конфронс наздик шида истодаст. айни ҳол дар ҳамиҷа зиндаги карда аз ҳама қафо омадам. рост шабгум ҳама бачаҳо омадиян, ма аз ҳама қафо, барои ки ман соати 3 шав якҷо омада будам, дери баъд омадам. то хоб кам 5 шуд, ҳамуда кам тарак дер кардам. хуб дӯстои азиз ки бошед, айни ҳол наздик шида истодам. ман гуфтам як эфир кунам барои мардум ва барои балечикои ходими халқа, як гуфтам я лайв кунем. дӯстои азиз, айни ҳол ходими халқ наздик мешавад ба майдони набард, ба майдони сиёсат. эҷа яъне я ман худам танҳо нестам, ходими халқ бисёрӣ ҳастанд. иншоалло худо хоҳа ман барои шумо муаррифӣ мекунам. раҳбари ходими халқ худам Акмал Астанаев ва муовини раҳбари ходими халқам дар инҷа ҳузур дора. ӯшам боша худам Акмал Астанаев ва сухангӯи ходими халқам дар инҷа ҳузур дора. ӯшам боша худам ана Акмал Астанаев ва ғайра дига аъзоумшам дар инҷа ҳузур дора. намояндаи корои хориҷишам дар инҷа ҳузур дора худам Акмал Астанаев. хидмам вале ягон камбудӣ надорам. нами як ҳараката худам тоқа ғасб карда гирифтагиам, дига ҳеҷ ка нест. бача офтоб шуд ку ай тараф, ман тарафи соягӣ гузашта будам. эна хидмам ранги раҳмонов я ҳараката, як бигем сиёсата ғасб карда гирифтагим ходими халқ. албатта ки бигем дӯстои азизам, ҳар як ҳизб ҳаракате ки ҳаст ва мешава ташкил мешава оянда ҳам, ин барои мардум аст, ин барои халқ аст. ходими халқ ин бигем мардумӣ аст, аз мардум аст ва ҳаматон метонед ки хизмат ба ин миллат, ба ин ватан кунед. ҳар як инсоне ки хизмат ба ин миллат, ба ин ватан мекунад, ӯ дона ки ӯ инсон худаш ходими халқ аст, яъне хизматгор ба ин халқ аст, ба ин ватан аст. ина тоҷикоро нишон томтум, ина омада холас, ина меёд тоҷико. не я тоҷик набудия, я тоҷик набудия, монандӣ доштия. холас ана ҳамватанои азизам, ҳар як тат ки бигем хизмат ба ин миллат, ба ин мардум мекунед, шумо ходими халқи. танҳо ин барои як номи зебо буд ходими халқ. воқеан ҳам бигем бисёр номи ҷолиб буд. ира мо чандин сол пеш бо бародар бигем ки президент народа буд, ира пешниҳод карда будам, ҳамин хел дикаса ёфтем. хулас ин нома фикр кардем, бигем ин нома ҳамин солое ки на президент народа шурӯъ мекард, қатъи мо кам дӯстӣ мекардам. ҳамн вақту аз ҳамон вақт президент народара гуфтем як танқи сайт бикушоем, хай хулас накушодем. баъд аз ӯ бо тақдир тақозо дигар ҳамин нома худам гирифтам. ин нома пешниҳодам кардам бачаҳода ки биёен ҳамин нома ҳамин хел алиш кунем, ходими халқ кунем. бачаҳо гуфтанд не, яки гурӯҳи 24 дигар ҳамон символи худш аст, ҳамон чизи худаш меравад. дигар хай боша гуфтем. ина рӯзе шид омадем бигем ки ҳамин нома ба як майдони сиёсат ворид кардем. иншоалло умед дорам ки ин ном намебра аз ҷониби мардуми мо, аз ҷониби мардуми азиз Тоҷикистон. бисёр номи зебо ба ҳаракатам.
نه اینکه حزبی خلق دموکراسی تاجیکستان تری نیست، خادم خلق، یعنی خدمت به خلق و ملت. خلاص اینجا ما داخل میشیم با بگیم که میدان سیاست. عین حال در اینجا برادرها حضور دارن ندارن نمیدونم، فکر کنم دارن. ما رسیدیم به میدان سیاست. هر سال در اینجا پلاکت میستاد، پلاکت بسه. این سال دیده نمیشود، نمیدونم خبر چی باشه این سال دیده نمیشود. خلاص دوستای عزیزم به میدان سیاست خوش آمدین. هوادارا و طرفدارای خادم خلق میجقیم طرف درون. سلامت باشین، پادپیشکار فراموش نکنید. با تر تازه طرفدارای رحمان فقط گه داده‌اش میتخیم براتون نشون میدیم.